ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафароне ки ҳаррӯза Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. Имрӯз 19 ноябр соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон пешкашо мешавад. баъдан рақамҳои ахираш 99 ватсапи ма Саудо ТВ барои қабули реклама. чизе ки дорем барои реклама кардан дар ватсап рӯй кунед. имо телеграм ватсапда пайвастай равон кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем бачаҳо. ирӯза наворда агар ки хато накунам 14 дона хона квартира ҳастай ки аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон пешкашо мекунед, тамошо кунед. баъдан имкон бошад дар видео лайк монед. амин навор чӣ қадар лайк аз зиёд гира, иншоалло наворо тоб мерававу саводо мешава хонаҳо. и тамошобино маънои одамо ҳаст бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиа кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, деҳаи Чаманоро. ду дар хона дора, 8 сотих замин дора бача азиз. нигоҳ кунед, ду дар хона 8 сотих замин, лаби роҳай, ҷои зур, обод. тамошо кунед. хона ҳамин ҳолат 160 000 нархи бениҳоят зур, 160 000. лави роҳи калон. хона ду хона тайёр дора. хуб 5 дар хонаи дига фундаментош рехтагӣ. ҳозираш ду хонаи тайёрай, боз барои 5 хона фундаменти рехтагӣ тайёр. барои дуэтажа кардан, яъне ки проекти дуэтажа гирифтан. яъне ки битонаш ба қувват фасон рехтагӣ. ду баня, кухни, аловхона, оғилхона 20 дар ӯзиш. хона бо кирпич кардагиай тайёрай. медури зиндагиро сар мекунӣ. фақат харидор дар корайда бихараву мода ҷавоб таву зиндагиро сар куна мега. хуб дар хона мега ду дона гӯсфанд, як гови дига ва як буқачаи дига ҳастай ки оиди ё ҳам маслиҳат мекунем. ҳамин ватсапшона нависен ахираш 2888. ҳамо ду гӯсфанди, як буқача, як гови дига ва ёра суратош роитон мекуна. агар ки эҳтиёҷ ба мол дошта бошен, оиди ва ё ҳам чахчах кунем бача азиз. не ки оиди хона ду хонага 8 сотиха 160 000 сум барои 5 хона битон рехтагӣ. мактаб, масҷид ино уқадур нестай. лави роҳи калон бачаҳо. ҷамоати Лолазор, ноҳияи Данғара, деҳаи Чаманро. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 10 сотих замин дар боғи Ҳабиби шаҳри Кулуби Бостонида қарор дорад. 240 000 нарх. рақамҳои 8998 ватсапи соҳиб мулк. гӯш кунед чӣ мегӯм. чорхонага дар шаҳри Кулоб, маҳаллаи боғи Ҳабиб. дар даруни хона мега 3 хона ҳастай, обши 3 хона. як хона бо дохил ба дохила 3 хона, обши 4 хона. як хона айпушт. хуб ҷойгир ҳастай. дарун кухни, ҳоҷатхона ва ҳамом якҷоя кардагӣ, термикс низ дора. дар берун боша боз як ҳоҷатхона ва як хонаи зимистона беремонт ва чакдонхона дорад дӯстон. нарх обши 240 000 сомон. худо хоҳад кадомитон серьёзнеенку ҳамун нафарода мисол бо камбеш савдо дора. 240 000 инами шароито қатӣ.
мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Бустон, кӯчаи Космонавтов да қарор дорад. шаҳри Бустон Чкаловск аст ку ана онҷа қарор дорад. хоб ҷурои ҷо мебошед. агар 265,000 мега нархша 265,000 сомон як хонага 32 квадратный метр шаҳри Бустон Чкаловск да қарор дорад бача азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж масоҳати 31 метри квадратӣ ноҳияи Оҷон Ғафуров да қарор дорад. 155,000 нархи бениҳоят зур дӯстон. ремонтошам фасон хушрӯ кардагӣ тамошо кунед. бо лимани барои зиндагӣ тайёр 155,000 сомон иншоаллоҳ савдо мешавад. рақамҳои дастии ахираш 7877. вақте ки занг зарем бигем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем, худохоҳад бо чахчахи зур ҳамроҳи шумо мекунам бача азиз. ина марамад аз уми Саудо ТВ занг зарем. дуюм этаж 31 квадрат як хонага ноҳияи Оҷон Ғафуров да қарор дорад 155,000 сомон. дӯстон лайкотон монед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷо хона дар кор таги комментария нависамонед. иншоаллоҳ мо навортон мекунем. одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен дар WhatsApp рӯй кунед. имкон боша видеонавор рӯй кунед. бо худохоҳад навори фасони хушрӯ мекунем. пешкаши харидорӣ мекунем бача азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм дар чорум этаж ки масоҳати 62 квадратный метр шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ пушти бозори Сафина яъне ки территорияи бозори Сафина да қарор дорад. 291,000 сомон нархш. чӣ хел мебинед ҳолати коробка савдо мешавад. 291 та муомила дорад. пеши бозори Сафина духонага 62 квадрат 291,000 сомон. 62 квадрат бачаҳо масоҳати зур бениҳоят масоҳати ҳамин дав замон ҳозида калонай. квартира мега обши 6 этажа ҳай хона дар чорум этаж 60 квадрат дом бучидагиай. мисол метонен гирифта ремонта сар кунен. аз уми Саудо ТВ акақати чахчах кунен. хоб баъдан дӯстон адресҳои хонаҳотона ҳаракат карда фасон карда пирра рӯй кунен. масҷид чӣ қадар дур наздик ай, аптека ва садика бозор чӣ қадар дур наздик ай, дом ки ҷуда кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад, фақат пирра нависен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳафтум этаж масоҳати 57 квадратный метр. хоб ноҳияи Ёвон дар Лесной қарор дорад. 295,000 сомон 57 квадрат. ина марамад 295,000 сомон. адрес Ёвон пеши магазини Ихлоса қарор дорад. квадрат 57, комната 2 этаж. хоб ҳафтум этаж общий дом 10 этажа, хона дар ҳафтум этаж 10 миллион сатфоизатон азиз. хоб ремонт чӣ хел мебинем коробка новостройка. хоб хона новостройка ҳай. одамое ки харидор ҳастен рақамҳои WhatsApp ахираш 17 да аз уми мо иншоаллоҳ бо чахчах кардан метонем бигиринш. 295,000 сом. ма фақат навор мекунем бачаҳо. мо дороӣ мекунем, мо навор мекунем. аввалаш худованд баъд сабаби савдошавӣ савдотӣ мешавад. албатта ки ба дастгирӣ ва лайки поделиса ва подписатсия шумо бачаҳо. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар даҳум этаж 49 квадратный метр ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Душанбе Ленский район 220,000 нарх 49 квадрат ҳолати коробка. духонагаи фурӯшии коробка дар ноҳияи Рӯдакӣ 49 квадратный метр фурӯхта мешавад дар маркази хоб Рӯдакӣ назди ам бинода мактаб Садик ҳастай. об свети доимӣ муҷаҳҳаз гардашдагиай. 2 моҳ баъд иҷозати ремонт дода мешавад. ҳозираша ҳолати коробка далши чахчах рақамҳои WhatsApp ахираш 7246 да занг за пурсон шем бачаҳо.
дӯстон лайкотона монен. Амин навор чӣ дора? Якта лайк дора ва баъдан фикр дора. Комментария дора ки аз куҷо хона замин дар кортона нависен. Навор маъқул шид навис, маъқул нашид нанавис. Маъқул шид лайкотона монен, маъқул нашид дизлайкона монен. Мо хафа нестем бачаҳо. Чизе ҳаст ҳақиқата бояд бикунем бача азиз. Мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки дар маҳаллаи Навкат, шаҳри Кӯлоб. 7 ҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин. Хона дар маҳаллаи Навкати шаҳри Кӯлоб ҷойгир астае. Дар дохили хонаи обши мисол ҳавли 8 сотиқ замин дорои 7 ҳуҷра, баня, кухнӣ дора. дохили хона баня ва кухнӣ дорад. Дар берун боз кухнӣ баня отдельно ҳастае. оғил барои гӯсфанд ва гов инчунин кардагиай. Як бочка барои об дора мебошад. Нарх 370 000. рақамҳои дастии ахири 28 20. метавонед сериозни харидоротон зангза бигиред. 8 сотиқ 7 хона, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Навкат, 370 000 сум нарх бача азиз. фақат сериозниётон занг дада чахчах карда бигиренш. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 11 этаж масоҳати 48 квадрат. Дружба народов, дӯстии халқҳои шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина. 356 000 нарх. 48 квадрат бо ремонти замонавӣ кардагӣ. 11 этаж 2 хонагаи 48 квадратный метр. 356 000 сомонӣ. срочна фурӯшӣ назди донишгоҳи Носири Хусрав, кӯчаи дӯстии халқҳо, бозори Нихи Аску, ана ҳамуҷа қарор дорад. хона бо тамоми шароиташ фурӯхта мешавад. бо таъмири замонавӣ бо сифат. дом хоб лифташ сатфоиз кор мекуна. дом 11 этажа, хона дар 11 этаж қарор дорад. савдо мешавад 356 000 сум. иншоалло аз номи Савдо ТВ ки занг занен, худо хоҳад муомилатон мекуна. рақамҳои дастаи ахириш 0101 ватсапи соҳибмулкай прямо дар ватсапшон метавонен нависен. анами домда хонаи мо дар 11 этаж қарор дорад бача азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 7 этаж масоҳаташ 46 квадратный метр. 46 квадратный метр, 2 ҳуҷрага дар 7 этаж, повороти Ленинград, фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Душанбе. 400 000, 46 квадрат, 400 000 сум. ремонтои тайёр қатъия бача азиз. Ленинградский поворот. хонаи фурӯшӣ арзон дар поворотай наздикии роҳи Калон. хона бо ремонтои замонавӣ мебошад. 2 хонага бо масоҳати 46 квадрат дар 7 ошёна мебошад. дом 12 ошёна аст. лифти замонавӣ аз мост 46 3 километр дуртар мебошад. то пеши дома хоб маршрутҳо ҳастанд, транспортҳо ҳастай. маълумоти бештар бо тариқи рақамҳои ватсап ахираш 92 92 аз номи Савдо ТВ ба дили пир метавонем муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 3 этаж масоҳати 51 квадрат. душанбедай бачаҳо, душанбедай медонен 670 000 сомон нарх дорад. нархи зур неки, ремонти зур неки, масоҳати чотка. масоҳати 71 квадрат, 2 хонага дар 3 этаж, хитои бозор Аску дар ҳамуҷа қарор дорад, дар шаҳри Душанбе. 670 000 нарх. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нигоҳ кунед, дар видео чизе ки мебинед нависен. вақте ки рафтен бо наген ки ишк буд, уш набуд, ихели ухели туда суда. хона бо чизу чора фурӯхта мешавад. доми хоб пеши хитои бозор занг занед бо чахчах кунед. хона дахилаш мега бо кладовка ҳам доштааст. ина маълумот занг зан бигирен. 670 та муомилаи соз дорад. ҳоҷатхона отдельный будааст, баня отдельный. маълумоти пура рақамҳои ватсап ахираш 1000 да занг зан метавонем бача азиз. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ астае ки дар Маяковский 91 қарор дорад. ҳамин территорияи Маяковский гарини ободайда ҳамҷа мо меистодем зур буд. 2 хонага квартира дар 1 этаж масоҳати 53 квадратный метр. шаҳри Душанбе, Маяковский 91, 680 000 сум нарх. 53 квадратный метр. таъмири хона чӣ хел мебинед? замонавӣ.
хона савдо мешавад бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизе ки дар хона бинед ҳамон қадри савдо мешавад. хуб қисми ҳоҷатхона отдельни, қисми душ отдельни, хуб кухни отдельни, хона фасон духонага 53 квадрат, фасони ремонтои зур замонави хати ҳамин қайки 680,000 нарх ине ки қиматтарак ай камтарак ине ки хай хулоса ки 1 этажа будайда агар ки лифт корам накна шумода вообще-то камто набоша бачо. Духонага 53 квадратный метр. хай ҳастку корбори техникӣ лифто корне ки ай шумо 1 этаж каса зурай. Мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 11 этаж масоҳати 45 квадратный метр. Ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 460,045 квадратный метр. Як хонага. Далчи гӯшен, як хонагаи фурӯшӣ срочно мефурӯшемша доми 15 этажа дар 11 этаж хона я 70% чизу чораш хати савдо мешавад. 70% мега. Халдингша мегирен термикс места. Телевизорша мегирен микроволновка мисол места. Хоб далчи гӯшен чӣ мегум? Хона 70% ба чизу чора фурӯхта мешавад. хонара мега ҳамин ҳолат кардагӣ дар атрофи бозори вориси Сомон ноҳияи Синода фақат харидори серьёзи конкрет мебошад. Агар ҳозираша 460 мегем бо камбеш монид рақамҳои дасти 0704 занг зермачазид. Мегзарем ба 14-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки се ҳуҷрага квартира дар 1 этаж масоҳати 65 квадратный метр. 65 квадрата 680,000 мега. Душанбе ноҳияи Фидосӣ се хонагаи фурӯшӣ срочно мефурӯшем доми 4 этажа хона дар 1 этаж қарор дорад. доми кирпични домои хуб балкомои калонай балкомои калон дора мега. хуб ҳолати бениҳоят хуб фақат одамои серьёзни занг зарен 680,065 квадрат се хонагаи фасони замонавӣ. дӯстон навор тамом шид. чизе ки ёфтем рӯй кардем хоҳиш кардем ҳамаша мондем. имкон боша лайкора монен баъдан барои реклама чизе ки дорен дар WhatsApp ма рӯй кунем ма рекламаш карда фурӯшта мегзорам. бачако зинда бошен рамат ки дастгирӣ мекунен поддержка мекунен поделиться мекунен подписаться мекунен ад души ай ҳаматон розием. зинда бошен дӯстон сарбаланду хонаобод бошен то навор